Чуноне ки мо маълумот дорем, имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон яъне 70% онро деҳот ташкил мекунад. Аз рӯи аҳолӣ бошад 70% аҳолӣ яъне дар деҳотҷойҳо, ноҳияҳо зисту зиндагонӣ ба сар мебаранд. Ва умуман барои маълумоти дуруст пешниҳод кардан ба сатҳи деҳот, умуман чуноне ки имрӯз мебинем, дар сатҳи деҳотҳо яъне бештари мардум барои дуруст дарк кардани маълумот, оид ба баланд бардоштани маърифатнокии аҳолӣ, оид ба гӯем ки раванди пешгирӣ намудани бемориҳои сироятӣ аз ҷониби мутахассисони тиббӣ, аз ҷониби марказҳои саломатии деҳот, аз ҷониби бунгоҳҳои тиббӣ ва инчунин аз ҷониби марказҳои саломатии ноҳиявӣ, яъне табибони оилавӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисони марказҳои ташаккули тарзи ҳаёти солим ҷиҳати баланд бардоштани маърифати яъне саводнокии аҳолӣ дар анамин ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурии Тоҷикистон яъне корҳои фаҳмондадиҳиро дуруст ба роҳ мондагӣ ҳастанд. Ва умуман ҳастанд ҷойҳое ки умуман маълумот яъне дастрасӣ бениҳоят мушкил дорад ва бинобар ин ҳам тавсияҳои пеш аз ҳама табибон бархусус табибони оилавӣ ва умуман мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар он аст ки пеш аз ҳама яъне беҳдошти шахсӣ ҳангоми гӯем ки сарзадани анами бемориҳои мавсимӣ бархусус сирояти шадиди роҳҳои нафас, бемориҳои ба монанди зуком ва хусусан беморие ки имрӯз дар ҷаҳон паҳн гаштааст ба монанди бемории сироятии коронавирус, яъне пеш аз ҳама беҳдошти яъне атрофи анамин хона риоя карда шавад. Ва умуман дар шароити деҳот албатта дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ имрӯз бениҳоят хуб ба роҳ монда шудагӣ ҳаст ки имрӯз маводҳои иттилоотӣ ҷиҳати пешгирӣ намудани бемориҳо ва инчунин ҳангоми пайдо шудани анамин аломатҳои бемории гӯем ки сирояти шадиди гӯем ки роҳҳои нафас ба монанди якбора баланд шудани ҳарорати бадан ва инчунин беҳолӣ, бемадории умумии бадан ва инчунин дарди сар ва тарашҳуҳот рафтан аз бинӣ ва инчунин сулфаи хушк пайдо шудан, дар ин маврид албатта ҳар як шаҳрванд, ҳар як сокини Тоҷикистон бояд роҷеъ ба яъне кӯмаки авлияи тиббии санитарӣ рӯ оварад. Ва инчунин чуне ки қайд намудем, дар сатҳи деҳот албатта мардум ҳангоми пайдо шудани анамин аломатҳо пеш аз ҳама бевосита дар шароити шаҳр низ метавонанд ба табиби оилавии минтақавии худ, яъне дар сатҳи бунгоҳи саломатӣ, дар сатҳи маркази саломатии деҳот ва инчунин дар сатҳи маркази саломатии ноҳиявию шаҳрӣ муроҷиат намуда, то ин ки маслиҳатҳо ва табобати дуруст ва ё тибқи роҳхат равона мешаванд, агар ки зарур дониста шавад ба сатҳи бистаринамоӣ, яъне ба сироятшиносон равон карда мешаванд. Ва умуман бояд қайд намуд ки пеш аз ҳама дар шароити хона яъне волидон умуман дар маҷмӯъ аҳли хонавода барои беҳдошти гӯем ки шахсии худ бевосита бояд масъул бошанд ва ҷиҳати бартараф кардани тамоми анами бемориҳое ки мо номбар кардем, умуман корҳои амалӣ яъне барои пешгирӣ кардани анами бемориҳои сироятӣ масъул бошанд. Яъне кадом корҳо бояд дар шароити хона анҷом дода шавад? Пеш аз ҳама ҳамарӯза, пагоҳирӯзӣ, яъне ки хонаро дар як рӯз умуман аз 2 ё ки 3 маротиба хонаро мо бояд тез шамол диҳем ва инчунин чуноне ки имрӯз аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ оҳалии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне гиёҳҳои шифобахш дар ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят маъмул ҳастанд, аз инҳо бештар истифода барем. Яъне аз кадом гиёҳҳо? Яъне ҳамарӯза аз алафи ҳазориспанд мо метавонем хонаро аз дуди он гирд гардонем ва инчунин аз вақте ки нишонаҳои беморӣ пайдо мешаванд, албатта аз оби он яъне ки мо метавонем онро истеъмол кунем ва ё гулӯро ғарғара намоем. Ва инчунин сирпиёз бениҳоят фоидаи хуб дорад, яъне саҳаргоҳ дар дили наҳор, яъне ки дар шиками наҳор онро яъне ки 1 ё 2 дандонаи онро мо 4 ё ки 6 бӯлак намуда бо оби ҷӯшомада онро истеъмол мекунем. Ва инчунин тез нӯшидани оби ҷӯшомада ва ё чойи кабуд, яъне хусусияти паст гардидани анамин заҳролудии баданро ба организми инсон яъне ки бениҳоят манфиатбахш аст. Ва инчунин истифода аз алафҳои баҳорие ки имрӯз дар фасли баҳор мерӯянд, албатта инро бештар мардум истеъмол намоянд. Яъне ба монанди ров мегӯем, яъне ки бениҳоят дар таркибаш тамоми микроэлементҳое ки ҷиҳати баланд бардоштани гӯем ки қувванокии инсон ва инчунин масъуният, яъне ки иммунитети инсонро баланд мекардагӣ анамин ров аст ки метавонад гӯем ки аз ҳамин бемориҳои сироятӣ эмин нигоҳ дорад. Ва инчунин дар шароити хона албатта истифодаи лимӯ низ бениҳоят маъмул аст, яъне дар таркиби он бештар
бештар витамини С мебошад ки ин метавонад албатта масуният яъне ки қувва ва иммунитети инсонро баланд намояд. Умуман барои риоя кардани гигиенаи шахсӣ пеш аз ҳама яъне дар тиб оғоз аз ҳамин мӯи сар то нохуни поча яъне ки мӯи сар узви бадан яъне пӯсти бадан нохун ва инчунин риш мӯйлаб бини даҳон ва инчунин гӯшт ба шумор меравад ва маъмул аст ки вақте ки инсон риши дароз дошта бошад дар ин ҳолат метавонад ки вирус дар давоми 12 то 16 соат яъне ки ин вирус зинда монад ва албатта тавсияи табибон дар он аст ки дар як рӯз то 4 ё ки 6 маротиба ҳамин риши худ ё ки мӯйлаби худро бо собун бо шампун ва ё дигар маҳлулҳое ки мисол барои шустан омода шудан аз инҳо истифода кунанд ва ё дар аксарият маврид метавонанд ки риши худро яъне ки кӯтоҳ монанд ё ки умуман гиранд ва дар шароити хона бошад бештар занҳо ба гӯем ки пухтупаз ва ё кори гӯем ки беҳдошти хона бештар машғул мешаванд ва дар ин шароит бештар занҳо яъне бо нохуни дароз яъне ки хӯрок омода мекунанд ва ё сару кор доранд ва албатта тавсия медодем ки пеш аз хӯрок омода намудан албатта нохуни худро яъне ки гиранд ё ин ки кӯтоҳ монанд ва албатта дар як пеш аз омода кардани хӯрок ва баъд аз омода кардани хӯрок ҳатман нохунҳо ва ё дастҳо бо моеъи собун яъне ки шуста ва хушк карда шаванд.